Дуруд ба шумо, дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба шабакаи худатон дар ин диёр. Агар то ба ҳол обуна нестед, аввал обуна шавед, дӯстонатонро даъват кунед, то сафамон бештар гардад. Ҳарчанд перомони ҳамин масъала ман намехостам чизе бигӯям, аммо дигар нашуд, ҳамон сабр, косаи сабр лабрез шуд. Ман имрӯз мехоҳам перомони кушодашавии тарабхонаи Бурак суҳбат бикунам. Ура! Мо боз як тарабхонаи дигар кардем, мо боз як тарабхонаи дигар кушодем, ки метавонем ҳамун ишкамҳои гуруснаи худро пур кунем, сер шавем. Бурак пул кор кунад, мо мерем, мешинем, пул дорем ку, пул ҳаст, зиндагӣ хуб аст, вазъи иқтисодӣ рӯз аз рӯз беҳтар мешавад. Мерем, дар тарабхонаи Бурак мешинем, мехӯрем, 700, 800, 900, 1000 сомон масраф мекунем, хурсандӣ мекунем, шодӣ мекунем, мехӯрем, мегардем, тамом, дигар ягон проблема нест. Ман як чизро намефаҳмам. Албатта, зид нестам, ки дар Тоҷикистон, дар Душанбе аст, дар Хуҷанд аст, дар Ҳисор аст, дар Турсунзода аст, дар ҳар ҷои дигар, ки ҳар як минтақаи Тоҷикистоне ки бошад, ӯ барои ман ватан аст, азиз аст. Бигзор бунёд шавад, бигзор тарабхонаҳо бошад, бигзор супермаркету, гипермаркету, дигар дигар чизҳое, ки фирменный ҳастанд, бренд ҳастанд дар дунё, онҳо бунёд шаванд. Лекин то ин ҳад пешвозгирии Буракро ва барои як хӯрок хӯрдан дар навбат истоданро интизор набудам. Ва ҳамин манзара барои ман ҳамчун як шаҳрванд воқеан боиси нанг аст. Дар Фейсбук бениҳоят баҳс зиёд аст. Ҳатто баъзе нафарони рӯзгор дида, баъзе нафароне, ки донишманд ҳастанд дар ҳамон соҳаи худашон, онҳо гуфтанд, ки ягон бадӣ надорад, бигзор бошад. Ман аз нигоҳи ман, бигзор ягон бадӣ ҳам надошта бошад, лекин кам кам дорад. Яъне чӣ? Дар баробари бунёди ҳамин гуна як тарабхонаҳо, супермаркетҳо, гипермаркетҳо ва дигару дигарҳо, гумон мекунам, беҳтарин мешавад, агар мо ҷалб карда тавонем намояндагии корхонаву фабрикаву заводу донишкадаву донишгоҳу мактабҳои, ки дар дунё маъруф ҳастанд, онҳоро ҷалб кунем, то ин ки онҳо биёянд, дар инҷа бунёд кунанд ва мо ҳам аз онҳо чизе омӯхта тавонем, то ин ки баъди гузашти солҳо мо ҳамон чизи омӯхтаем, ки аз онҳо омӯхтаем, ба дигарон тақсим карда тавонем. Аммо аз тарабхонаи Бурак, аз тарабхонаи KFC, аз тарабхонаи намедонам боз кадом кадомҳои дигар мо чӣ меомӯзем? Чӣ? Мерем, мешинем, мехӯрем, шикам сер, мехезем, мебиёем. Пул ба куҷо рафт? Рафт ба ҷайби онҳое, ки ин тарабхонаро бунёд карданд. Ман аслан аз ҷайби ман нест, ман фарқ надорад, шумо кадоме ки ба ин тарабхона рафт ё ин ки меравад, 700 сум мехӯред, 1000 сум мехӯред, бигзор дар як рӯз се маротиба ҳамунҷа равед, 1000 сумӣ хӯред, агар аз кисаи ҳалоли худатон бошад, шавад. Ин меҳнати шумо ҳаст, шумо арзанда ҳастед, ки равед, як ҷои хуб нишинед, бихӯред. Аммо ман, масалан, ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон, агар имкониятам мебуду ё ки бошаду ман гӯям, ё лоақал биё, як маротиба ба тарафхонаи Бурак рафтанӣ бошем, ману ман намеравам. Ман ба ё як чойхонаи сирф тоҷикӣ меравам, чунки барои ман анамин чой, чои тоҷикӣ, чои тоҷикӣ не, об бе чой, бидуни чой, анамо обе, ки баъза вақт мо дар қишлоқ хеле ба ишкам мезанем, аз ҷӯйбор об менӯшем, ҳамин ман барои ман лазизтар аст. Табъаш ҳамин ман ҷонона об ҳаст ӯ барои ман, назар ба оне ки, масалан, аз Туркия ман равам, як финҷон чойро бинӯшаму бар ивазаш 100 сум, 200 сум пардохт кунам, ё ин ки намедонам, як ноне, ки намедонам ай чӣ мазза дорад, ман ҳам хӯрдам ҳамонро, лекин ҳамин нони сирф тоҷикӣ, сирф ноне, ки модари деҳотии тоҷик дар анами дедон танур мепазана, хеле аз бӯи дуд дора, ана ҳаму бамаззатар аст барои ман, аз асал бамаззатар аст. Ман як пора анами нони деҳара ба 10 танам хали нони туркие, ки шумо рӯз рафте, навбат истоде, ки мо як бихӯрем ша гуфта, иваз намекунам. Агар дар ҳамун ҷа биёран ша, ина иша гуван, ина иш аз Туркия, нони Туркия аст, ис аз Голландия ҳаст, ис аз Амрико аст, инаш аз намедонам, аз Португалия, аз Мадагаскар овардан, ман анами нони бонуи деҳара мехӯрам, и лазизтар аст барои ман. Анаму чоя мекунем, анаму чоя ки она пуштимада вай аст, печкаи бобобӣ, печ бобогӣ мондагӣ ҳастем, дар онҷо чой меҷӯша, нон кати тапак ё ин ки чӯ алов деҳқонӣ, ҳамун лаззаташ дигартар аст, беҳтар аст, хубтар аст, назар ба оне ки ман равом дар онҷо очира навбат даистаму гум ки ман ҳамун чои туркиро мехӯрам, ман хӯроки бурака мехӯрам ва бо бурак ура бурак гуфта дод занаму гуфтам ки илтимос, give me a selfie, қат ман як селфи кунед гуфта, ман қати вай ман бовар кунед, ҳайрон мешавам, бовар кунед, дар Тоҷикистон тарабхона кам аст. Нахо ягон повури ошпази ҳамин қадар бомаҳорат дар Тоҷикистон набошад, ки ба мисли асалан ақаллан нисфи бурак пухта натонад, хӯрокро наметонад, метонад. Ман 100% бовар дорам, анами оши тоҷикӣ, шӯрбои тоҷикӣ, нони тоҷикӣ, чойи тоҷикӣ, оби тоҷикӣ, ҳар як мевагии тоҷикӣ, сабзавоти тоҷикӣ инами миллиард маротиба, миллиард маротиба аз тамоми молу маҳсулоте ки ҳамун бурак овардаасту дар инҷа пешниҳоди шумо мекунад, ӯ лазизтар аст. Барои ман хеле дардовар буд бароям, чунки мардум пиру барно, баъзан шахсиятҳо ҳам буданд, мерафтанд, бо бурак селфи мекарданд, ҳама тинч, 100% бихы бигард, лекин ҳамагӣ як чанд километр дуртар даҳҳо оилаи тоҷик аз шаб то ба рӯз, аз рӯз то ба шаб дар чашмшон хоб нест, дар дилшон тарс, дар саршон фикр, ки аз сарҳад убур мекунанду мабодо зери тиру тӯфанг намонем гуфта. Ягон кас ҳамин уҷа нарафт, ягон кас, ягон кас ҳамин қадар чӣ хеле ки бурака пешвоз гирифтан, ҳамин қадар сару садо накарданд, яки барои ишкам шида бурак гуфта ҷоншона фидо кардистиян. Ошава ҳар касе ки дорад, рафт, хурд, омад, дар навбат истод, селфи кард, дар саҳифаҳои тоҷикии Фейсбуку Ютубу дигар дигар пур шуд. Дар бари ман буракай, ана ман ака хӯрокҳои бурака мехӯрам, бисёр хуб хӯрдан гиред, ошавад, лекин гумон мекунам ки ин гуна намешавад. Ин гуна хеле як дардовард аст, бовар кунед, дардовард аст. Ман 6 сол, 6 сол дар мактаб омӯзгор будам. Дар ҳамин 6 сол даҳҳо волидайн буданд, ки меомаданд, намедонистанд, ки фарзандашон дар кадом синф мехонад. Мегуфтанд, ки дар синфи ҳоя маълиме ку дар ҳамун ҷо синф чанд аст, э намедонам, мегӯяд, чун дар ки ҷо мехонам. Дидем, волидайн барои фарзанди худаш бояд биёя ку, лекин барои бурак навбат ураҳа. Ман бовар дорам, ки ҳамин қадар маблағҳое, ки дар анами барои хӯрдани мо сарф мешавад, ҳечи аз кисаи мо ҳамин хел ва ё мегирам пула, ҳамин хел ғунча мекунам, банчаш мекунам, рафтеста. Агар ҳамун корхона мешид, ҳамун филиали корхоная бунёд мекардем, и ҳамо меомӯхтем, ҳам бо чанд корхонаи дигар бунёд карда метавонистем. И барои мо манфиатовартар буд, назар ба як тарабхона кушода. Рости гап, суханҳо зиёд аст, ман дақиқаи навор ҳам зиёдтар мешавад. Вай андеша аз шумо аст. Мехоҳам фикру назару андешаи шуморо дар комментария бифаҳмам, ки воқеан кушодани ана ҳамин гуна тарабхонаҳо барои мо манфиатовар аст ё ин ки мо филиали донишгоҳу донишкадаву заводу фабрикаҳоро бунёд кунем, кадомаш хубтар аст?